нархи арзонтарин нисбати ҳама барномаҳои хитоӣ. салом дӯстон, нисбати барномаҳое ки шумо аз заказ мекунед ҳамин рӯзо боз ҳам аз ин ҷо 2-3 баробар арзонтар дархост карда метавонед. барои шумо якчанд намуша аз программаҳои хитоӣ нархҳошро муқоиса карда медиҳем. ин чиз дар ин ҷо ҳамагӣ 50 сомон меистад, вале дар дигар барномаҳо 142 сомон меистад.